to decline from the National Alliance of Tajikistan, the to resign from the National Alliance of Tajikistan. сеюм масъала дар ча аъзои гурӯҳи 24 баргаштагӣ ҳастанд. Шумо ин гурӯҳро роҳбарӣ мекунед. интихоботи соли 2020 ҳамчун меравед, вале аз Рустами Эмомалӣ Раҳмон дастгирӣ мекунед. The third suggestion, they told him 17 members of the Group 24, they returned to Tajikistan. You have to be their leaders, and in the upcoming election, presidential election, you have to support the Rustam Emomali, the son of president. Президенти баъдан соли 2000 то соли 2000 то интихоботам меравад, вале аз Рустами Эмомалӣ Раҳмон дастгирӣ мекунед ва аз сиёсатҳои ҳукумат пурра дастгирӣ мекунед. Аз интихоб тамоман гап намезанед. Он чизе ки мо барои шумо мегӯем, ҳамонҳоро анҷом медиҳед. So you will support the team of Rustam Emomali and his candidature for the presidential election, and also actively support the government policy, and you never criticize the government policy. мо ин амалиётро бо номи ватан гузоштем. The name of operation was Watan. Watan, it's named Yatimov. The Minister of Security Service named this operation Watan. Watan, it's mean homeland. баъдан рӯзи 21 барои ҳамин аз ман забонхат гирифтанд. 21 забонхат гирифтанд ки ман дар ҳеҷ ҷо ҳамин амалиётро ифшо мекунам ва муборизаи беамон мебарам. хай унҷа баъзе чизои дигар гуфтанд ки ин корҳоро дар сурати ошкор кардан ва ҷавобгарӣ ҷиноятӣ мешаванд, кашида мешаванд. Хиёнат ба ватан. On the 21st of February, he signed the letter that the details of this operation will be classified, and he has no right to publicly speak or to somebody else to share the details of this operation. If he do such a thing, so he will be, charged or called the traitor of the nation or government. яке аз бандҳое ки ҳамин нақшаро ман пурра дар хотир дорам, яке аз бандҳош ҳамин буд ки бояд ки 17 нафар аъзои гурӯҳи 24 бояд ки изҳорот медоданд ва ариза ба суди олӣ пешниҳод мекарданд, то ин ки гурӯҳи 24 аз рӯйхати экстремӣ ва террористӣ бардошта шавад, бекор карда шуд. Қарори суди олии Тоҷикистон дар бораи экстремистӣ эълон кардани гурӯҳи 24, яъне ин аз яке аз бандҳои ҳамин гурӯҳ амалиёти ватан буд. One of the details of this so-called Operation Watan was that this 17 member of the Group 24, which returned back to the country, they will send a letter to the parliament and to the judge, to the prosecutor, to ask remove the Group 24 name from the criminal list from terror extremist organizations, and to allow this group legally organize their activities. Он видеое ки дар хонаи мо гирифта буданд, он хонаи мо Фархор рафта будем мо 2 рӯз, он видеое ки сабту аксҳое ки аз хонаи мо баромад, онҳо ҳамаш ба дасти кормандони мақомоти амнияти Тоҷикистон навбардорӣ карда шуданд ва ғайр аз ин дар берун, дар дохили хонаи мо 5 нафар меистоданд ва ин буд полковник Пушибой,
капитан Хушбахт, майор Умед, Дилшод капитан ва ин нафарҳо буданд, ки дар иҳотаи онҳо қарор доштам ман ва дар беруни хона гурӯҳи Алфа моро нигоҳ мекард, ки мо берун наравем ва ҳатто ин ҳолатро ҳамсояҳои мо дида буданд, ки дар берун як гурӯҳ қарор дорад. Куҷо буд хонатон? Ноҳияи Фарход, хонаи падарӣ. Кадом рӯз буд? ин рӯзи 19 ва 20 ки ман дар Фарход рафта будам. 19 and 20 February, they took him to his home in Farhor district, and 5 people from the security forces all the time was along together with him. Полковник Хушбахт, Kapitan полковник Қушибой, Қушибой, Хушбахт, Dilshod, and also the group of special forces was surrounding the house, and the neighbors also saw how these special forces surrounding the house. So these 2 days he spent at home, he was fully controlled by the forces. ғайр аз ин кормандони мақомати милисияи Фарход ва амнияти Фарход бо ин гурӯҳи Алфа ҳамроҳ буданд. Except the special forces and these 5 officers, the local police also, and the local security service was also cooperating with this team in this operation. вақте ки рӯзи 20 видеое ки аз ҷониби Паймони Миллии Тоҷикистон ман гузошта рафта будам, инро пахш намуданд. аз душанбе занг заданд ба полковник